дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави таълимии донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизматро ифтитоҳ намуданд. президенти мамлакат изҳор доштанд, соли таҳсил ҳамасола 1 июн ҷамъбаст шавад. ширкати чинӣ шоҳроҳеро дар ҷануби тоҷикистон таъмир мекунад. чаро сокинони суғд аз фурудгоҳи Тошканд ба Русия мераванд? талаботи нав барои вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия. мақомоти Тоҷикистон ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия аз муноқишаҳои гурӯҳӣ худдорӣ кунед. сафир теъдоди гурезаҳои афғон дар Тоҷикистонро изҳор дошт. модар ҳоло намедонад фавти кӯдаки оилаи тоҷик аз сӯхтор дар Екатеринбург. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ду бинои нави таълимии донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизматро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ додааст дафтари матбуотии президенти мамлакат. гуфта шудааст ки корҳои сохтмонӣ дар биноҳои нави таълимӣ ҳанӯз моҳи декабри соли 2020 оғоз гардида буд ва дар кӯтоҳтарин муҳлат ба анҷом расид. ҳарду бино ки яке 5 ва дигаре 3 ошона мебошад, аз ҳисоби маблағҳои худи муассисаи олии таълимӣ бунёд шудааст. манбаъ таъкид доштааст ки президенти мамлакат таваҷҷӯҳи масъулинро ба масъалаи сифати таҳсил ва сатҳи донишу маҳорати тахассусии донишҷӯён ҷалб намуда, барои андешидани чораҳои зарурӣ дар ин самт ба омӯзгорон дастуру маслиҳатҳои мушаххас доданд. иттилоъ дода шуд ки ҷараёни таълим дар донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат пурра тариқи низоми кредитии таҳсилот ба роҳ монда шуда, донишҷӯён аз рӯи барномаи дараҷаи таҳсилоти бакалавр дар 53 ихтисос, магистратура дар 15 равия, таҳсилоти дуюми олии касбӣ дар 5 ихтисос, докторантура аз рӯи ихтисоси PhD таълим мегиранд. қайд шудааст ки донишкада соли 1991 таъсис дода шудааст ва ҳамчун маркази муҳими илму ҳунаромӯзӣ ва фарҳангӣ то ба имрӯз барои соҳаҳои муҳими иқтисоди миллии мамлакат зиёда аз 12 000 нафар мутахассиси баландихтисосро тайёр намудааст. ҳамзамон бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе ба корҳои сохтмонӣ боз як бинои дигари таълимии иловагӣ ва марказӣ бо ҷойи кор таъминкунӣ дар соҳаи сайёҳӣ ки аз 8 ошона иборат хоҳад буд, оғоз бахшида шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар гимназии барои хонандагони болоёқат изҳор доштанд ки соли хониш аз ин ва баъд санаи 1 июн ҷамъбаст шавад. президент оғозу анҷоми соли таҳсилиро аз масъалаҳои ҳалталаб арзёбӣ карданд. ёдовар намуданд ки бо мақсади пешгирии COVID-19 имсол низ бо дар назар дошти тағйирёбии иқлим ва панҷшавии мавҷи нави беморӣ тибқи дастури ҳукумат анҷоми дарсҳо аз 4 июн ба 7 июн гузаронида шуд. роҳбари давлат афзуданд, таҳлилҳо нишон медиҳанд ки вобаста ба мушкилоту паёмадҳои тағйирёбии иқлим, гармшавии ҳаво, пайдоиши бемориҳои сироятӣ, ҳамчунин мавқеи географӣ, обу ҳавои мамлакат, ҳолати равонии кӯдакон, имконияти вақту соатҳои дарсӣ ва барномаву стандартҳои таълимӣ мо бояд дар доираи ислоҳоти соҳа ба ин масъала нигоҳи нав ва воқеӣ дошта бошем. аз ин рӯ пешниҳод мегардад ки соли таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар ҳамасола 1 июн ҷамъбаст карда шавад, изҳор доштанд президенти мамлакат. чин ният дорад шоҳроҳи Ҳулбук Темурмалик Кангуртро дар ҷануби Тоҷикистон бозсозӣ кунад, хабар медиҳад дафтари матбуотии вазорати нақлиёт. корҳои барқарорсозиро ширкати чини China State Construction, Hengjian Construction Engineering Group Co ба зимма гирифтааст. дар ин бора созишномаеро вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим ва намояндаи пудрачии чини Ма Янг имзо карданд. Азим Иброҳим изҳори итминон кардааст ки ширкати чинӣ барқарорсозии шоҳроҳи Ҳулбук Темурмалик Кангуртро сари вақт ва бо сифати баланд анҷом медиҳад. гуфта мешавад, лоиҳа тармими пурраи роҳро бо паҳноӣ аз 7 то 12 метр дар бар гирифтааст.
дар назди гузаргоҳҳои сарҳадии фотиҳобод, ойбекӣ, ноҳи масчо ва патари шаҳри конибодом таҷаммӯи сокинони шаҳру навоҳӣ суғд мушоҳида мешавад. Аз ҳузури сокинон дида мешавад, бисёриҳо дар даст шиноснома ва чиптаи ҳавопаймоӣ доранд ва тасмими рафтан ба Русияро доранд. муҳоҷирони тоҷик мегӯянд, парвози ҳавопаймои онҳо тавассути фурудгоҳи Тошканд сурат мегирад. Камолиддин, ки худро сокини ноҳи Ҷаббор Расулов муаррифӣ кард, дар назди гузаргоҳи назди марзии фотиҳобод, ойбеки дар ноҳии масчо бо Спутник Тоҷикистон ҳамсӯҳбат шуд. ӯ гуфт, ҳамроҳ бо писарамакаш нияти рафтан ба муҳоҷирати корӣ ба шаҳри Москавӣ, Русия доранд. ин муҳоҷирони тоҷик сабаби аз шаҳри Тошканд ба Русия парвоз намуданашонро чунин шарҳ дод. нархи чиптаи парвоз ба Русия аз Тошканд арзон аст. арзиши билети ҳавопаймоӣ аз Хоҷанд ба Русия 5500 сомонӣ, аз тариқи Тошканд ба шаҳри Москав ҳамагӣ 4000 сомонӣ. мо аз хариди ду чипта 2000 сомонӣ фоида гирифтем. нархи билет нисбат ба Хоҷанд арзонтар аст, гуфт Камолиддин. ба мисли ин ҳамсӯҳбатон сокинон аз дигар шаҳру навоҳии Суғд низ иброз намуданд, ки барои рафтан ба Русия аз ширкатҳои ҳавонавардии Ӯзбекистон чипта харидорӣ карданд. ширкатҳои чиптафурӯшӣ дар шаҳри Хоҷанд иброз намуданд, ки арзон будани нархи сафар аз Тошканд ба Русия назар ба Хоҷанд бисёриҳоро водор намудааст, ки чиптаи ҳавопаймои ӯзбекистониро харидорӣ кунанд. нархи хизматрасонии фурудгоҳҳо дар муқоиса ба кишварҳои ҳамсоя фарқ дораду ва ҳам гаронтар аст. агар арзиши хизматрасонии як ҳавопаймо дар фурудгоҳи Хоҷанд ва Душанбе аз 12 то 14 000 доллар бошад, дар Қирғизистон 8 000 доллар ва ин нарх дар фурудгоҳи Ӯзбекистон то 9-10 000 доллар аст, гуфт корманди ширкати Сибир. шаҳрвандони Тоҷикистон, ки азми сафари Русия доранд, бояд аз барномаи мобилии саёҳат бе COVID-19 истифода баранд. қарори дахлдори ҳукумати Федератсияи Русия аз 1 сентябр ба эътибор даромад. ин талабот ҳамчунин ба шаҳрвандони Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Туркманистон ва Ӯзбекистон, ки тавассути ҳавопаймо ба Русия сафар мекунанд, дахл дорад. бо истифода аз барномаи саёҳат бе COVID-19 шаҳрвандони хориҷӣ, ки мехоҳанд ба Русия парвоз кунанд, озмоишгоҳи наздиктаринро барои супоридани санҷиши коронавирус пайдо мекунанд ва ҳангоми убури сарҳад бояд рамзи QR-ро бо натиҷаи таҳлил нишон диҳанд. дар ҳамин ҳол талаботи нав нисбати шахсоне, ки аз кишварҳои сеюм тавассути қаламрави ин давлатҳо меоянд, татбиқ намегардад, ба шарте ки онҳо натиҷаи манфии санҷиши PSR пешниҳод кунанд. қайд карда мешавад, ки маълумоти кӯдакон ва пиронсолонро, ки смартфон надоранд, метавон дар як замима дар як дастгоҳ ҷойгир кард. намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия иттилоъ додааст, ки барои пешгирӣ аз ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ, муноқишаҳои байни муҳоҷирон, пешгирии шомилшавии онҳо ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, мулоқоту вохӯриҳоро бо шаҳрвандони Тоҷикистон, муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳру вилоятҳои Русия ба роҳ мондааст. қайд карда шудааст, ки дар мусоҳиба бо муҳоҷирон масъалаҳои будубоши шаҳрвандон дар Русия, ба расмиятдарории шахсони ғайриқонунии иқомат дошта, тартиби ба расмиятдарории будубош ва дарёфти иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ мавриди баҳсу баррасӣ қарор мегиранд. манбаъ зикр кардааст, ки дар Русия шаҳрвандон тартиби иқомат ва ба расмиятдарории будубошро ҳамаи шаҳрвандон бояд риоя намоянд. зарур аст, ки дар ҳолатҳои сар задани муноқиша, риоя нагардидани ҳуқуқу манфиатҳо ва беэҳтиромӣ нисбат ба шаҳрванд даст ба муноқишаи гурӯҳӣ назада, балки ҳамчун шаҳрванди хориҷӣ ба мақомотҳои дахлдори Русия ва ё ба мақомотҳои дахлдори Тоҷикистон муроҷиат намоянд, қайд кардааст манбаъ. муҳаммад Зоҳир Ахбар, сафири Афғонистон дар Душанбе, теъдоди онҳоеро гуфт, ки аз ҷангиёни Толибон дар Тоҷикистон паноҳ бурданд. сафир дар суҳбат бо РИА Новиси изҳор доштааст, ки теъдоди гурезаҳо ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. феълан дар Тоҷикистон ҳудуди 10 000 гурезаи афғон иқомат доранд, изҳор дошт дипломати афғон. ӯ тавзеҳ дод, ки то ҳамлаи Толибон теъдоди паноҳандагони афғон дар Тоҷикистон ҳудуди 7000 нафарро ташкил медод. оташи мудҳиш ҷони як кӯдаки хурдсолро аз оилаи зодагони Тоҷикистон гирифт.
фоҷиа дар Екатеринбург дар центри железнодорожник ба амал омад, хабар медиҳад нашри онлайни Е1.ру Екатеринбург онлайн. Сӯхтор дар хонаи истиқоматии зодагони Тоҷикистон ки бо оилааш зиндагӣ мекард сар задааст. Падари 36-солаи хонавода мехост бо писари наврасаш мустақилона оташро хомӯш кунад, аммо натавонист. Сӯхтор нишонҳоро шоҳидони ҳодиса даъват карданд. Дар натиҷа падар ва писари калонӣ тавонистанд аз хонаи сӯхта берун раванд, аммо кӯдаки хурдӣ писари 6-сола натавонист ва ҷасади ӯро сӯхта берун оварданд. вазорати корҳои дохилии шаҳр дод ки то ҳол ба модари писари фавтида дар бораи ин ҳодиса хабар надоданд. ӯ барои нигоҳубинии хишовандони бемораш ба Тоҷикистон рафтааст. ҳамчунин сардори хадамоти матбуотии сарраёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Свердловск Валерий Горелих шаҳр дод ки ин оила дар шӯъбаҳои кор бо ноболиғон ба қайд гирифта нашудааст. ба иттилои манбаъ мутахассисон аллакай корашонро дар ҷои ҳодиса анҷом доданд ва феълан муфаттишон аз рӯи ин қазия кор бурда истоданд. гуфта мешавад ҳоло се фарзияи рӯйдод баррасӣ карда мешаванд. расиши ноқилҳои барқӣ, аз ҳад зиёд гарм шудани печ дар ванна ё муносибатҳои беэҳтиётии таҷҳизоти печҳо. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. қабл аз интиҳои барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 14 то 35 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 19 то 32 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Панҷака низ офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 16 то 34 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз санаи 2 сентябри соли 2021 чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 11 сомонию 32 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 40 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 48 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар тансияту некунон бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.